бачу. Дар ин аввали видеомо дар бораи установкаи блендер гап мезанем, ки блендер чист, барои чӣ дар кор. Бо блендер яке барномаҳои барномасозӣ дар дохил мешавад, барои дизайнериям, мултфилм тайёр куниям, мисол нақши нигори ягон хонаро ҳам сохтан дар блендер истифода мебаранд. асосан ҳозир мо блендер 2.79 гирифтем, барои ки ҳамаи компилятораш дар даруни хурчае. яъне чӣ хел бигем, ҳам бои бозӣ сохта мешавад, ҳам мултфилм тайёр карда мешавад, ҳам ягон нақшу нигори дигар дизайнер қати ҳар сеша ба ҳамин иҷро карда мешавад. То ҳозира блендерҳои бисёр биромаги ҳастанд, ба монанди 3, 2.80, блендери 4 ва ғайраҳо. яке ай 2.80 саркардаги уошта бозӣ сохта намешавад. Генератори бозиша ай дуруш гирифтагиаст. барои ҳам қай 2.79 мо сар кардем охирон блендере ки дар ӯ генератори бозӣ дорад. ҳамира мо установка мекунем. ҳом нигоҳ кунед. ананда розигии худмонро баён мекунем, давомиш метем, блендер мегӯем таҷҳизотро установка мекунем. Окей. интизор мешавем то вақти установка кардан. чӣ ки аллакай шумо фаҳмидем, 10 дарси дигаи мо дар бораи блендер мешавад. як дарси якумда дохил намешавад, фақат барои установкаи блендер мешавад. ана ки мега блендер установка шид. пешакӣ бигӯм ки компютери када метавон ки агар рафту чӣ надошта бошад қабулш намекунад. чӣ мегуфтам номашро хулоси гап фаромӯш кардам, агар ай 2.1 боло набошад қабулш намекунад. ин аз начо ки блендер пайдо шид. OpenGL 2.1 агар надошта бошад қабул намекунад. OpenGL и барои графика истифода бурда мешавад. блендерро сар метем. дизайни блендер пайдо шид. ана инҷа ҷои кори блендер мешавад ки 2.9 хеле як боша мо ака мултфилмсозӣ шонем 10 дарсад барои фарзи амалҳоро нишон додан барои шумо гуфтан мегзарем. хоб установкаи блендер буд ва ҳама саломату сар баланд бошем то дарсо саршидан шуд.